Ассалому алайкум бародаро, хуш омадед ҳама каса ба канали мо. Дӯстони азиз, ози молбозори Уялиро съёмка кардагем. Кардагем не, бачаҳо съёмка кардаган. Иншолло ози мепартоем, тамошо кунед. 100% буд. Чанд намуд молоро съёмка кардага, бузу гӯсфанд, анхе чизоро съёмка кардага. Нархоша мефаҳмем, ҳамин рӯзаша да, короче. Ана чӣ гуфтанем да? Мана ӯ канали ози описание да канал мондагем, кияй? Акбарали Шукуров. Ана ҳамун да медуред, подписать мекунед бародаро. Ана иншолло вай фокусҳои зур мекунад дар каналош, бо дастгириш мекунем. Ятаи лайк, пайк инохе чизоро мемонем дар каналош. Ин ози молбозорро бидоред тамошо кунед. Ба ҳазур. Бузо чанд сум шид ака? Ҳафти мегум арзон меша бо. 700 сомон, а? Бо арзон меша. Сухан ки буда. 700 сомон. Бо арзон меша. Эй, бузо чанд сум шид ака? Бузо чанд сум шид? Neçə som bu? 750. 750, ha? Neçə verir? Чанд сумай? 15 ака бо муомила мешавад. Қучқора, я? 15 бо муомила мешавад. Бо муомила мешавад. 700 ver. Ишам қучқора, я? И чанд сумай? 1500 бо муомила мешавад. 1500 бо муомила мешавад. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Bu neçə puldan oldu bunlar ayna? Bunlar 14-dən deyəbimiz savda qılamız yəni. Çorday bu savda meşə. Quşqora ya? Quşqora. Çorday gitdim, 12 qədər isə muamala mekun. 12 şid. Şurayı. Чанд сум бошад, а? Чанд сум бошад? 12 200 фурӯхт. Фурӯхт, а? Ина 12 200 сомон савдо шид. Ай сол. Ира чанд сум гуфтаси ака? 3300. 3300 сум. Боқача. Ира чанд Ҷинник. 7000 гуфтаси, а? Бозор чанд кар гуфта? 60 63. Моли хушрӯ будад. Чанд сум гуфтаси ака? Чанд сум айдист? Гусола дора? Бозор ягон сум нарх кард? Чанд қа шир мети ака? Ана як гусола шая? Чой хушрӯ даем. Эй, ё, эй. Чанд сум ака? Дауни? Фаҳмидӣ? Алла балла. Ина 760 сомонда савдо шид. Қучқор ай, қучқор. 760 сомон. Гирифтем.